ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доир ба қатномаи махсуси Созмони Милали Муттаҳид эълон намудани 10-солаи таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда ба ҳифзи сайёраи бехатар, осоишта ва устувор равона гардидааст. Ин нуқта дар ҳамоиши кормандони мақомоти суди вилояти Суғд, ки дар толори бинои навбунёди суди вилояти Суғд баргузор гардид, қайд карда шуд. Дар ҳамоиш кормандони дастгоҳи судҳои шаҳру ноҳияҳои вилоят, суди иқтисодӣ ва суди ҳарбии гарнизони Хуҷанд иштирок намуданд. Қайд гардид, ки Тоҷикистон ҳамчун узви Созмони Милали Муттаҳид метавонад дар барқарор намудани сулҳ дар рӯи замин нақши муассир дошта бошад, зеро таҷрибаи сулҳи мо тоҷикон беназир ва беҳамтост ва он метавонад ҳамчун модели таҷрибашаванда барои ҳалли оқилонаи ҷангҳои шаҳрвандӣ, низоъҳои дохиливу байналмилалӣ ва муноқишаҳои байнидавлатӣ хизмат намояд. Зеро сулҳ ва зиндагии осоишта аз қадимтарин ормонҳои башарият ба шумор рафта, аз замони пайдоиши ҷомеаҳои инсонӣ мубориза барои таъмини сулҳ ва пешгирии низоъҳо ба яке аз масъалаҳои марказӣ табдил ёфтааст. Илова гардид, ки дар 20 солаи охир дар ҷаҳон зиёда аз 28 ҷанги шаҳрвандӣ, амалиёти ҷангӣ, ҷангҳои байнидавлатӣ, низоъҳои дохиливу байналмилалӣ рух дода, баъзеашон 10-солаҳо ва то имрӯз давом ёфта истоданд. пешниҳоди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун шахси сулҳпарвар, сулҳхоҳ, сулҳофар, сулҳҷӯ, сулҳдӯст ва адолатхоҳ амали саривақтӣ мебошад, зеро дар ҳақиқатан насли оянда ба сулҳ ниёз дорад, то зиндагӣ озоду осоишта дошта бошад. Сулҳ на танҳо як ҳолати муваққатӣ, балки раванде аст, ки онро бояд тавассути саъю кӯшиши муштарак ҳифз ва таҳким бахшид. Дар заминаи сулҳ наслҳои оянда метавонанд дар ҷаҳоне зиндагӣ конанд, ки дар он ормонҳои инсоният амалӣ мегардад. пешниҳоди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон маҳз дар Созмони Милали Муттаҳид ба қабули қатномаи махсус маънои онро дорад, ки як кишвар дар алоҳидагӣ наметавонад мушкилоти кунуниро, яъне барқарор намудани сулҳ дар рӯи заминро ҳал кунад. Танҳо бо густариши фарҳанги сулҳ ҳамкорӣ байни кишварҳо ва минтақаҳо метавонад ба таври назаррас беҳтар гардад. Фарҳанги сулҳ муносибатҳои дипломатиро тақвият мебахшад, ки боиси пешгирии ҷангҳо ва таъмини амнияти умумӣ мешавад. ҳар як пешниҳодҳо, ташаббусҳои беназире, ки аз ҷониби асосдори сулҳ ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Созмони Милали Муттаҳид пешниҳод мегардад, аҳамияти ҷаҳонӣ дошта обрӯ нуфузи тоҷикон, миллати тоҷикро дар арсаи байналмилалӣ баланд мебардорад. аз ин иқтидомҳои асосдори сулҳ ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бисёр хурсанд ҳастем ва ҳар як дастур ва ҳидоятҳои муҳтарам ҷаноби олиро сармашқи кори худ қарор медиҳем. ҳамчунин дар ин рӯз дар толори дигари суди вилояти Суғд семинар машварат баргузор гардид, ки дар он кормандони дастгоҳи судҳои шаҳру ноҳияҳои вилоят ва дигар намояндагони мақомоти судӣ иштирок намуданд. Маврид ба зикр аст, ки бо мақсади баланд бардоштани савияи дониши кормандони ҷавони мақомоти судии шаҳру ноҳияҳои вилоят, чунин семинар машварат ҳар моҳ як маротиба баргузор мешавад, ки дар он масъулин ба иштирокдорон масъалаҳои муҳим аз қабили ҳуҷҷатгузорӣ, дархосту талаби ҳуҷҷату маълумотномаҳо барои ҷаласаҳои судӣ, тарзи баргузорӣ ва матраҳи саволҳо дар рафти мурофиаҳои судӣ мувофиқи талаботи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, корҳои фаҳмондадиҳӣ ба муроҷиаткунандагон шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ, саволгузорӣ ҳангоми баҳси манзил, баррасии масъалаҳои иқтисодӣ, ақди никоҳ ва бекор кардани он, ҳуқуқҳои судшаванда ва риояи он, мушкилиҳои корхона ва ташкилотҳо вобаста ба намуди шикоят, қувваи қонунӣ гирифтани ҳалномаи судӣ ва дигар масъалаҳои соҳавӣ матраҳ мегардад. машғулияти семинарӣ ин баҳри баланд бардоштани малакаи донишу касбии кормандони суд мебошад. тамоми кормандони мақомоти судӣ аз машғулиятҳои семинарии ҳармоҳа як барои худ донишҳои назариявӣ ва ҳам илмию амалиро такрор намуда дар ҷодаи касбияти худ онҳоро татбиқ менамоянд. семинар машварати мазкур имкон медиҳад, ки мутахассисони ҷавон дар рафти он ба саволҳои худ посух гирифта аз таҷрибаи якдигар истифода баранд ва ба муроҷиаткунандагон дар асоси қонунҳои амалкунанда хизматрасонии судиро саривақтӣ расонанд. Қудратло Раҳматуллоев, Ғолиб Абдуғафуров. Ахбор.